салом алейкум дӯстон ва ҳамватанони азиз. Дӯстони азиз, ина мо дар граница қазоқистон қарор дорем. шаҳри Санкт-Петербург омадем. касе ки омаданияй расчотакоша хушрӯ бигира, барои ки ҳаво беҳади бад ханакай. мақсад ки либосакои хаос бигиранд, ягон чизои мехӯрданӣ бигиранд, ки дар инҷа магазин ягон чи нестай, гишна мемонед. дар инҷа ина мо омадем 10 соат чи 12 соат чи дар инҷа мондагем. бинед ки чӣ қадар пробка, чӣ қадар мардум интизоранд ки кай сарҳада мегзаранд. ин ай тараф сарҳади, ин тараф қазоқистон ай, ана инҷа сарҳади Россия мешавад. ана инҷа бачаҳо мегӯянд илтимос аввал пассажиротонро проверка кунед ки гузин набошад, ки дар ҳамин мошини мо кадом гузин буда гузид, ки бачаҳо бисёр азоби сахт кашиданд. Привет, передай. Алами гузина. Ам хелош эҳтиёт кунед. ҳамин қайки бечора дига миллатай ҳама гуноҳро дар сари ҳамин мезананд. худованд нигаҳбони ҳамаатон бошад. дӯстони азиз, дар ҳаққи мо дуогӯ бошед ки мо боз соғ саломат ба мақсад ки шаҳри Санкт-Петербург рафта расем. 1.5 сутка фақат дар роҳем. худованд нигаҳбони ҳамаатон бошад. бо худо хоҳад ягон вақт шава ягон прямой эфир мекунам. худованд нигаҳбон.